салом алейкум дӯстони азиз, немҷак додарҷони азизмон Ҳасанҷон мехоҳад ки қати кучкарбет мен дастхоҳ накунам. Яки оз ҷа мебинем ки мебара. Рафтем. Кучкар бой мети. Ай мо чемпион. Иҷа аввал Ҳасанҷон визов партофта. Ина. Визов партофта. Ҳасанҷон визов партоф ки кучкар бояд биёя қадима дастхоҳ накунам. Не ки ман ина омадам. Визовша қабул карда гирам. Ман нигоҳ мекунам ки оҷа бо харомбозӣ накунам кучкарда. Рафтем. Ҳасан. Кучкар шармандат кард. Биза. Браво, молодец. Бой додӣ? Ҳасан. Бой додӣ? Бахват будай. Хуб сармона ба сари Ҳасанҷон баробар кардем. Хуб шидӣ, ман тура гуфтам ку бой мети. Молодец Ҳасан. Чемпион. Бо қати самандар. Тағабуз кис. дӯстони азиз, ҳар касе ки мехоҳад қати Ҳасанҷон яъне мусобиқаи дастхоҳ кунак ина биёя пеши Ҳасанҷон. Чӣ гуфти Ҳасанҷон? Чӣ гуфтани? Қати любойшо визов? Молодец Ҳасанҷон. Ту бо қати ки дастхоҳ кардаги анами камера якай ваяш багу якай кучкаш багу мугам буда мегӯ. Охирон саперник оянда. Қатки задани. Қатки задани гӯй охи. Ана. Ана мега ку шогирд бия як. Яки фаромиш ки устод я приём ба ҷой дорам. Офарин. Хуб банд мекунам. Меона бисер кунем ба. Молодец Ҳасанҷон. Чиқала ҳа? Мошино. Кадом машин? Nexus. Nexus. Sodaya? Sodaya. Mamelo Hasan. Духана нигоҳ кун. Озам духана могам бити. Фамия Ҳасанҷон. Ту фамия? Ба чиқалет машин? Кадом машин охи? Охи машин. Соз буд машин зур буд. Эй! Не кричите, а? Чӣ мегаи? Бо ту усра мефаҳми. Чӣ буд? Чӣ нафаҳмидем? Чиго? Не кричите, говорю. Эй! Слушай меня, пресс. Здесь в Аталии хрмона қати Ҳасанҷонем мефорамона мекричем.